салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як торт бо хоҳиши як подписчик тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо лозим аст тухм, шакар, равған, орд, сметана, дилала, разрехител, загустител, сахарни пудра. Дар аввал мо дар ин ҷо истифода бурдем 8 тухмро, зардиҳояшро аз сафедиаш ҷудо карда, сафедиро лад мезанем. Кам кам шакар андохта, дар ин ҷо 300 грамм шакар истифода бурдем, лад мезанем. Пас он зардиҳоро меандозему, боз лад мезанем. Баъдан равғанро меандозему, лад мезанем. Пас он мо дар ин ҷо истифода бурдем 10 қошуқи калон орд ва як пачка разрехителро ва ан ҳамин хел боз омӯхта месозем. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. ан ҳамин хел тортҳо мехоҳед ки тайёр кунем. раҳмат барои дастгириҳоятон. ан ҳамин хел мегирем, дар тафдон ба муддати 8-10 дақиқа мегузорем. Аз мо аз ҳамон қадар хамир ан ҳамин хел 3 коржи калон шуд ва дар ин ҷо мо сметанаро бо сахарни пудра ва загустител лад мезанем. хеле осон, бомазза. ҳатман тайёр кунед. дар ҷашнҳои калон тайёр кунед. хеле торти калон мебиёяд. мо ҳар дафъ тайёр мекардем тортҳои майдатар. ин дафъ подписчик хост ки камтар калонтар кунем. ан ҳамин хел торти калон тайёр мекунем якҷоя. ин ҳамин хел коржоро кунҷҳояшро мебурем ва кремро мемолем. сметана ва сахарни пудраи тайёркардаро ҳар қабаташро ҳамин хел мекунем. ҳамин хел ки тайёр шуд, мо кунҷҳояшро боз аз ҳамин дилала ҳамин хел мепӯшонем ва дар ин ҷо мо истифода бурдем аз зубочистка. ҳамин хел расми дилро мекашем. Дар ин ҷо хостем оро диҳем. мо аллакай аз дилала гирифта ҳамин хел краситель андохта ранг кардем. ранги сурхро ан ҳамин хел орро медиҳем. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед ва ҳамин хел аз ранги сабз мо дар ин ҷо ҳамин хел навистем зуд рӯз муборак. ва ҳамин хел боз кунҷҳояшро ҳамин хел аз мондаи дилала орро додем. дар ин ҷо мо истифода кардем гулҳои тайёрро ва посипкаҳои рангинро.
ҳамин хел тайёр кардем. метавонед тайёр кунед дар хона. хело осон, камхарҷу ҳамгӯем мешавад. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. агар маъқул шуда бошад падилитсаро фаромӯш накунед дӯстои азиз.